از شرکت اورالسکی اویالین 7500 روبل جریمتون میکنه با 171 سومون و 50 دیرم. تا بلیط‌های ما تمام نشوه ما روزی فینال انیق نمیکنیم. رучной باید 55 سانتی متر باشه. برای نصب کردن همه نمودی دردها شرکت شفافرما با شما هجامه کردن را توصیه میدهد. سوراغا شهر مسکو инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд пас ба шифофармо муроҷиат кунед. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеода лайк монен, оиди қурби асъор суҳбат мекунем, дастгириро фаромӯш накунен. коҳиши бесобиқа қурби доллар дар 7 соли охир. яъне ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки қурби асъор доллар ҳамеша дар болоравӣ ба назар буд, вале вақтҳои охир ҳамарӯза қурби асъор доллар ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсус ҳамарӯза пастшавиш дар назар мебошад ва қурби асъор русӣ ба сомонӣ бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза болоравиш дар назар мебошад. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз қурби асъор рубл ба сомонӣ дар Тоҷикистон баробар мебошад ба 171 сомону 50 дирам. ин маълумот аз Бонки Миллӣ мебошад ва ногуфта намонад ки дар ҳар банки ҷумҳурӣ қурб ҳар хел ба назар мерасад. ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки вақте аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия перевод карданӣ бошен дар ин ҳолат камтар баландтар аст. ба ҳаматон як чиза хотиррасон мекунам тамошобинони азиз, чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай ва рӯзҳои наздик рӯзи финала аниқ мекунем. ба ҳамин хотир бидроен билет бихарен то билетҳои мо тамом нашава мо рӯзи финала аниқ намекунем. нархи билет бениҳоят арзон аст 200 рубл. ва касое ки мехоҳанд билет бихаранд картаи Сбербанк билет бихарен. ва ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ногуфта намона ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. конкурс 30 дона конвертҳои пулӣ арзанда приз дорад. чектона дар рақамҳои WhatsApp қатъи ном ва фамилиятон равон кунед, соҳиби билет мешен. як чизи дигарам қайд мекунем дар идомаи барнома мефаҳмонам тааллуқ дора ба нафарое ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда меоянд. нафароне ки аз ширкати Уральски авиалини билет мехаранд чӣ хеле ки медонен 10 кило ручной дора ва 23 кило багаж дора. вале як чизра ба назар бигирен, оиди ручной бисёри нафарҳоро 7500 рубл ҷарима кардесанд. ба чӣ хотир? ба хотире ки мутобиқи муқаррароти ана ҳамун ширкати Уральски авиалини барои ҳар як шаҳрванде ки 10 кило ручной мегирад ҳамун бори ручной будагиш бояд аз 55 сантиметр баланд набошад. яъне ки баландӣ ҳамун бори шумо агар аз 55 сантиметр баланд бошад аллакай шуморо 7500 рубл ҷариматон мекунанд. ва ногуфта намона як бори дигар хотиррасонтон мекунам. баландӣ бортон ручной бояд 55 сантиметр бошад ва паҳмиш 40 сантиметра бояд дар бар бигирад. ин буд яке аз ахборотҳои муҳими дигар барои нафарое ки аз Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд. ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.